салому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ доранд, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш 20 сум аст. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 112 микрорайон, дукомната квартира дар якум этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 165 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат нархаш бошад. 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар Бохтар Хурғантепа, Шабчароғ, дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 41 метр квадрат нархаш бошад. 195 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар Бохтар Хурғантепа, кӯчаи Гогол, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад. 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, қишлоқи 402, 4 дар хона, 10 сотиқ замин, ду тарафи хона маҳкам карда шудааст. нархаш бошад 65 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. дар назди хона мактаб, магазин, беморхона мебошад. хона айни ҳол коробка мебошад. чихеле ки шумо мебинед, кӯча асфалт мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, қишлоқи 402, 4 дар хона, 10 сотиқ замин, нархаш бошад 63 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. дар наздикии хона мактаб, магазин, беморхона мебошад. хона айни ҳол коробка мебошад. чихеле ки шумо мебинед, кӯча асфалт аст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри Хурғантепа, ноҳияи Вахша, Киров, 2 отделение, 5 сотиқ замин, 4 дар хона, кухни, калидор, ҳаммом, ҳоҷатхона. нархаш бошад бо маслиҳат. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонташ нопурра мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри Киров, Хурғантепа, 5 дар хона, 13 сотиқ замин, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. нархаш бошад 320 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст. дар назди хона мактаб мебошад. ремонти беҳтарин дорад. дарахтони мевадиҳанда дорад. срочно хона фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. дар рақамҳо имо ҳастад. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 33 микрорайон, дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад. 178 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.